Расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 килограмми UFC дуюм рақами рейтинг Умар Нурмагомедов бо рекорди 18-0 зидди ҳаштум рақами рейтинг Сонг Ядонг бо рекорди 21-8 рӯзи 14 декабр дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед ки аз ширкати Шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон салом расонед. Чемпиони вазни нимёна UFC Билол Муҳаммад оиди муҳориба зидди Довталаб Шавқат Раҳмонов фикрҳояшро баён кард. Фарқ надорад ки рақиби ман кӣ мешавад. Дар вақти муҳориба зидди ман ҳамаи рақибон хаста мешаванд. Барои ман фарқ надорад ки роҳи ту чӣ гуна буд ва ту чӣ гуна тобоварӣ дорӣ. Суръати ҷанги ман дар сатҳи хеле баланд аст ва аз дигар ҷангварон дида болотар аст. Ман тарафҳои сусти рақибони худро мебинам. Ӯ метавонад ки рекорди бебохт дошта бошад. Дар рекорди бебохти ӯ ман суроғиҳоро дида истодам ва ният дорам ки ин чизро тағйир диҳам. Ман худам муҳориба зидди Шавқат Раҳмоновро талаб кардам. Ман гуруснаам, яхдони ман холӣ аст. Ба ман гӯшти Шавқат дар кор аст ва ман ин корро мекунам, гуфтааст Муҳаммад. Ногуфта намонад ки Билол Муҳаммад айни замон 10 ғалабаи пайдарҳам дар ташкилоти UFC дорад ва муҳорибаи ӯ зидди Шавқат Раҳмонов рӯзи 8 декабр дар турнири UFC 310 ба нақша гирифта шудааст. Тобови ҷангори вазни сабук UFC Арман Царукян фарқияти асосии Ислам ва Ҳабибро гуфт. Ислам дар ҳама мавқеъ хуб меҷангад, аммо чунин нест ки дар ягон мавқеъ ӯ чунон сахт бошад ки ӯро манъ карда нашавад. Ӯро ҳам дар бокс, ҳам дар кикбоксинг, ҳам дар гӯштин ва ҳам дар замин манъ карда мешавад. Танҳо ки ту бояд барои ҳама чиз омода бошӣ. Ана агар Ҳабибро гирем, пас ӯ дар гӯштин чунон сахт буд ки ӯро манъ кардан хеле душвор буд. Аз ҳамин сабаб барои зидди ӯ ба муҳориба баромадан, ту бояд ки танҳо дар ҳимояи текдаунҳо ва зарбазанӣ омода шавӣ. Гӯштини Ҳабибро ҳамла кардан тамоман маъно надошт, гуфтааст Царукян. Дӯстон, шумо дар ин суханҳои Арман чӣ мегӯед? Барои ҷанг зидди Ислам душвор аст омода шудан ё ин ки зидди Ҳабиб? Метавонед фикрҳои худро нависед. Мо бошад мегузарем ба дигар хабар. Чемпиони вазни ним сабук UFC Илия Топурия дар 3 вазн чемпион шудан мехоҳад ва барои ин корро кардан ӯ зидди Махачев ва Билол Муҳаммад ҷангидан мехоҳад. Ман кадом лаҳзае ки хоҳам ҳамон лаҳза Максро ба замин меафтонам. Ҳамин ки ман чунин қарор барорам, пас ман ӯро ба замин меафтонам ва ҳамин ки ӯ ба замин афтод, ман ӯро маҷбур мекунам ки таслим шавад. Шояд ки баъди ин муҳориба ман ба вазни сабук мебарам ва агар то он вақт дар вазни нимёна Билол Муҳаммад чемпион монад, пас ман ӯро шикаст медиҳам. Билол Муҳаммад чемпиони қалбакӣ барои ман аз ҳама рақиби осон мешавад, гуфтааст Топурия. Дӯстон, Илия Топурия ҷангвари хеле дурахшон аст ва дар UFC чунин чемпионҳо албатта ки дар кор аст, аммо иштибоҳи калони Топурия дар он аст ки ба пушти рақиб нигоҳ карда истодааст ва ин чиз метавонад ки ба ӯ мағлубият биёрад, чунки Макс Холлоуэй ҷангвари оддӣ нест. Ӯ дар сину соли Топурия аз ҳама ғалабаҳои зиёд дар вазни ним сабук дошт ва аллакай 5 ҳимояи камарбанд гузаронида буд. Аз ҳамин сабаб Топурия бояд ки дар фикри Холлоуэй бошад, на дар фикри дигарон. Ба фикри шахсии шумо дӯстон, Макс Холлоуэй чемпиони нав шуда метавонад ё ин ки Топурия ӯро манъ мекунад? Метавонед фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид. Хонободу сарбаланд бошед.